Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қумсангир, яъне ноҳияи Ҷайҳун. Наворо сар мекунем аз гови гусаладдори буқачадор. Нархаш 32 000 сомонӣ муомила дора. 27 000 сомонӣ бозор кардааст. Гусалаш оли навтаваллуд ду чочаша гусалаш мехӯрда, дутаи дигаш 8 литр саҳар бега меҷӯшидааст. Монаи гусалаш буқача. Буқачаи бақувват. 27 000 сомонӣ бозор кардааст, надодааст ҳозирашта. Гусалаш зурайнеки. Монаи чочаша буригига. На марҳамат. Бародаро навора яктаи лайка монда то охир тамошо кунед. Иншоалло ҳамаи намуди молора навор мекунем. Бародаро манаи скутер фурӯшияй яки ягон каста интересни боша. Утка 2. Мотори 110 куба. Нархиш арзон ай бародаро, нархиш дастрас. Лекин скутер нахаду ай. 100% корта набуд мекунам. Як майда шайда кор дорам. Неке ҳайкада гаштанда мешава. Кор сари замин, магазин, масҷид, ҷои рафтан дар кор бошад ба ҳузур метонем. Мебара 100%. Оз пробегшам нишон метем бародаро. Пробегиш 7144. 7144. Рақамо дар рӯи экран бародаро. Нархш бошад 4300 сомонӣ, боз арзон мешавад бародаро. Адресо ноҳияи Дӯстӣ, Хоҷагӣ Шипсатторов. Расида интересни боша, ина марҳамат. Рақамо 947 75 08 08. Телефон WhatsApp ҳаст. Анаи гови ёшам савдо шудааст бародаро. Ҳозир нарша мефаҳмӣ. Анаи гусалаш буқача будааст. И чанд пул ака? 25. Сози хубӣ? Шукр. 25 000. Ана чочош, гусалаш буқача оз ямину. Ана чочош. Чанд қашир дора? Чанд қашир дора? 6-7 литр саҳар бега, якм гусола, гусалаш буқача. Хоб. Чанд кади ака? Чанд кади? 21000 кам ака. 21000 сомон кардеста, ҳозирашта додагӣ нест. Гови Карпат, якм гусола. Айхуда чанд пул? Чанд пул айхуда? 20000 муомила дорам. Ана савдо дорам. 21000 кардеста, надодеста бародаро. Иш 24000 а? Гусалаш нар мода? Гусалаш мода. 24000. Чанд унҷо? Якм шай, дуюм шай? Якм шай, гови ёш. Ана чочо. Ширша чанд гуфтӣ? 12 наметия 12. Метия? Бозор чанд ка? То 21000 сомонира бозор кардагия. Анаи молои не додарак. Номер мемонӣ? Гап зан. 882 22 2092. Манаи бародар савдо мекунам, марҳамат. Бародаро гови гусаладори сиёҳ аллаҳ. 27000 сомонӣ якм гусола. Хоб гусалаш нарай мода? Уноҷинча. Шириш чанд хай? Я 15 литр дороҷи. Навтаваллуд ая? Навтаваллуда? Чен кади ширша? Тақрибан плюс минус 15 литр а? Чанд кад бозор? Ира бозор 23000 када. Ай 23000 то 24000 сомонира бозор кардеста, ҳозирашта додагӣ нест. Ҳозир номеро зам зана даставка дата лугои. Гап зан номерота.
975 88 88 94 94 адрес куҷода? Хона Малик. Озмалик Хуросона? Тамом. Ноя Хуросон. Харидор боша марамат. به دندونش شفته ای Биё. اولا نه دیگه Намемонда. Майли хай. Баъдам яон ка занг зад нишон метишай ватса. Дорам мана гуножинчай бугуз савдо шудага 11500 сомонӣ. 11500 сомон. Марҳамат. Ина харидааст. Бугузай. Шведи тоза савдо шудага бугузи 8 моҳа. 30000 сомонӣ. Анаи бародаро подписчики мобудааст. 30000 сомонӣ ҳамин швед савдо шудага бугузи 8 моҳа. Мумкин айвай камтар ҳам боша бародаро. Нав сина кадом омадааста. бародаро гуноҷини карпати бугуз 3 моҳа бугуз. Нархиш 18000 сомонӣ. муомила дора. Бозор то 13000 сомонира нарх кардааст. Гуноҷин барои якум гусолаш 3 моҳа бугуз 13000 сомонда надодааст бародаро. Барои молкинияй гуноҷин. Гуноҷини карпат. бародаро якта гови ҷӯшои бе гусола. тоза карпат гусолаш кучизе шидагай бародаро. ё мурдагия ё касал шудагия чӣ гапе шудагия бе гусалай бародаро усунша напурсидем. гови якум зоид якум гусола. хоб нархша 20000 мега муомила дора. шир доштааст неки бе гусола. Бе гусола меҷишем. Мана чочош бародаро. Якум гусолай. 17000 сомонӣ бозор кардааст бародаро. Иша чанд кадан ака? Ям бугузая? Чанд моҳа? 5 моҳа бугуз. 19 гуфтен ё кадан? 19000 сомонӣ бозор кардааст. Гузрашта додагӣ нест. Бугуз барои молкунӣ. Моҷинои карпат. гап зан ака номерода. 393 503 адрес Қумсангира? Қумсангирам миёд Ҷалолдин Балхиён границада иштагӣ. Тамом. Байни Ҷалолдин Балхиё Қумсангир. Харидоро боша марҳамат. Якта ҷӯшои бегусола, якта буғузи наздик, буғузи 5 моҳа бародаро бахшиш. Бародаро ина якта буқачаи парода 8 моҳа будааст. 8 моҳа буқача. ин пародаро бинед беҳад ба зеб миёндароз. ҳамма ҷош картинкаи гуфти гапо. нарх навош 20000 сомонӣ. Чанд кадан ака? 16? 16000 сомонӣ бозор кардааст. додагӣ нест ҳозирашта бародаро. 16000 сомонӣ. 20 гуфтест додагия. пародаш ҳам неки тоза будааст. 8 моҳа буқача. 28000 сомонӣ. буқаи чорнапёстр фарбе. фарбеи тайёр. 28000 сомонӣ муомила дора. чанд кадан акайра? чанд кадан акайра? 6 килода чӣ? килода 550 кило. вазн зинда чанд кадан? Не, вай, тарозу қати. Не, килоша мегум, нархиш. Кило баркаш нархиш. 48 кадан? 48 сомонӣ кило баркаш пурсида 550 кило вазн дора. бародаро ина якта дига буқаи калон. И барои бастанай бародаро ним тайёр, оли тайёр нест. нархиш 27000 сомонӣ бародаро. боз ҳам муомила дорад. бозор бошад 24500 сомонӣ кардааст. вазниш 500 кило. ҳами саҳар монде на?
ҳамин сар мондагия 500 килограмм мондагия бародаро. барои зотгирӣ ҳам неки зотиш зур буда, миён дароз, хеле стойкош рост. Фаҳмишта камтарак савол ҳаста неки. 12250 кардаста, на? 12250 мана. Savdo рафтаста. 12250 бародаро. 300 боша бигирам. Бухай ака Рустам. Чанд пул? Абдайни мазор муомила дора бо? Чанд кадам бозор? 16000 пресидеста. Ира 12300 боша бигимега соҳибаш харидор 12250 50 сум мондагия байд. Ҳозир савдо мешавад. 50 сум мондагия я? 50 сум мондагия. Мана 50 сум аса. 50 сум мондагия билан савдош нашида бародаро. Яка харидора иш фурӯшанда. Наоборот да бародаро. Харид голдор харидор азурат. Хоб пародои Герефорд. Тоза парода миён дароз, устувоннушон ғавз хел бухои паҳмай. Чанди гуфти ака? Нақша бугу. 21 муомила дора бо. Дутта варианти хуби хуб аст. Барои бонӣ мегем, барои зотгирӣ мегем, марамат. Чанди кадан ака ира? Чанди кадан? 18. Пули худшам накада яку? 18 кардаста бародаро. Ҳамино 19 ғалтидагӣ ҳамега хумонда. Хоб, ҳозир агар номерош ҳам мепурсад. Номер мемонӣ ака? Бораи харидоро. 92 755 баъд чанд? 0156. Адресо куҷода ака? Қурғонтепа, шаҳри Бохтар. Харидоро боша марҳамат бародаро. Бо ҳастай ҳам беарзайно. Кило дам метӣ? Бе кило. Бе тарозу фақат ай почаш метия савдо мекунам бародаро. Тарозу нест. Ӯ ҳоли ҳам савдо нашида буқас. Ҳоз я минут миём. Ҳамин савдо буд шава? Гап несак. Дошид бародаро. 12250 савдо шуд охир. Байнда 50 сум кашф буд, ҳал шид карочи. 12250. Бародаро буқои средни бисёр мепурсем, буқои подписчикмон будааст. 12000? 12000 сомон муомила. Бозор чанд кард? 12 кард ё гуфтаисти? 12 гуфтаисти бародаро, 11000 сомони бозор кардааст. Иша чӣ? Иша. Ҳоҷира чанд кард бозор? Чанд кардам? 12100 сомони бозор кардааст бародаро. Буқа барои бастан. Ку? Ира чӣ? 15000 сомон муомила дорад. Бозор чӣ кард ака бозор? Бозор чӣ кард? Саҳар 14 кадай бародаро, ҳозир 13 мазор кардаистанд. Додагӣ нест ҳозир 8. 15000 сомонӣ. Буқаи Карпат. Яке корпусош созай. 14000 сомонӣ бозор кадай, ҳозир 8 додагӣ нест. 14000 сомонӣ. Тамом гап нест. Ҳозир ира бигирем. Ин солаш 1 сола ва 2 моҳа будааст бародаро. Камтара плюс минус дора мегӯянд, яке 1 сола 2 моҳа тақрибан. 12,5 ҳазор сомонӣ муомила дора. Буқаи алай
местные хмона бародаро. Бозор чанд кад оҷи? То 12 ҳа? То 12000 сомонира. Харобтар буда не ки тарбият мекунем иншаллоҳ қай калон мешавад. Муҳтоҷи тарбият аи. Анаи буқаи сия савдо шудааст, буқа барои бастан. Харидор 11200 сомонӣ кардааст, фурӯшанда бошад 11800 мегӯяд. Байнда 600 сомонӣ ҳаст. Вале савдо дорад бародарон. 6 моҳа буқача бародарон. Буқаи миёндароз. Хоб 11500 сомонӣ нархш муомила дорад, 10500 надодум мега. Дахним азорда надодум мега бародарон. Мекен миёндарозӣ хушрӯ буда. Айн буқача айки боша? 3 моҳа буқача бародарон, буқачаи парода. Хоб нархш 10000, бозор чанд кадака? 91 9100 сомонӣ бозор кардааст бародарон. Пародаш зура. Не маълум айда, ина почоша нигоҳ кунед, корпусоша. Моли калон мешидаги айда, иншаллоҳ. Соғ саломат калон кунед, моли зур мешавад. Аку нархшта ман ягончи гуфта наметавонам бародарон. 12000 сомонӣ буқачаи парода ман. Бозор чанд кадака? 11 11500 сомон. Агар рост боша бародарон. Мекин буқа зеб будааст. Нархшам нарха мекин. Бародарон пеши буқачаи майда омадагем, ин калони 6500, иш 5000. Ин калона чанд кадан ака? 5500 сомонӣ бозор кардааст. Иша чи майдара? 3500 сомон бозор кардааст. Чиёшон пародошон майда. Або дитта буқача гусалачай бародаро 7500 муомила дора. Чанди кад бозор? 12 ҳардуша як ҷоя? 12 ҳардуша дар як ҷоягӣ. Чанди меша? 6250 меқалтам? Марҳамат. Ана гусалачо. Гусалачо бисёр дуромад аст ҳамирӯз бародаро. Номер мемонӣ? Номер. Гап зан. 905 69 99 55. Адрес куҷо? Қумсангира? Ҳами Қумсангира. Кадом деҳа? Деҳаи Вахш, ноҳияи Ҷайҳун. Харидоро боша марҳамат. Гунаҷино чандия? Нами дугуноҷин. Дута 6500 чанди кадан? То 61. Калонша чи? 66 кадана? 63. 6300 када, 6600 сомонӣ гуфтасидага. Анаи буқача? Буқачара 5 мегӯяд. 5. Бозор чанд ка? 4. Иша чи? Ишам 4. Кадана? 4 када. Ишам буқача мода? Иш мода буда. Хобира чанд ка гуноҷинчара? Не лавангира чанд ка? Чанд када? 5 мега 4 бозор кадааст. 907 98 48 47. На сета гуноҷин, дута буқача бо як теди гуноҷинчаи майда. Адрес куҷояй? Бохтар, шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. Ҳамо харидоро боша марҳамат. Муомила хушрӯ када битаям ка занг зад. Ҳарсеш модан? Байнанги зард буқача. Чанд пулай буқачаш? 5200 муомила. Бозор чанд ка? Бозор 4700. 4700. Модоша чи? 3600 дутта модоша кадаги бардар. Чанд моҳан ино тақрибан? Тақрибан 2 моҳа. Гап нест. Тамом. Хайна иноро ҳам як бор ай пешам бинед. Харидоро боша марҳамат. Аку хушрӯ бинем бо созайда. Во ай WhatsApp нишон метия агар харидоро боша. 11000 сомонӣ буқаи саб сафед. Моли куҷоя ка?
моли Хумсангир гап нест ака. Чанд кард бозор? 10100 сомонӣ бозор кардеса. Син соли чанд қайна? 6 моҳа. Мана. Беҳад буқачаи баъзе байнеки. 10100 бозор кардааст. 14000 сомонӣ ғуноҷини қисир. барои қурбонӣ мегӯянд. барои қассобои фарнавора мана 13000 сомонӣ бозор кард мега надода мега. Сиаша чанд кадан? 12000 сомонӣ кад. Ям қисира? 12 иша кадай бозор. Иш буғузай? Ишам қисир. И чанд та гусала кадагия? Ха? Камтар пир метава ку? Чанд кадан ира? Ишам 12 кадагия. Гап нест. Хоб ана и буқачара. И чанд моҳай тақрибан ака? 2 моҳа ина буқача. 11000 муомила. 9000 сомонӣ бозор кардеса. У соҳибиш дига одам дай 9000 наметон гуфтем. Я дутаи дига я буқачау я ғуноҷин аст. 7500 муомила. Хоб ҳар сеша дар якҷояги озинда як кас нақд кардеста буд. ҳар сешта не ду буқачау я ғуноҷин чада 20000 метон гуфт, лекин надодестай бародар. О бародарон наора дар ҳама ҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳамҷа то охирша тамошо кард дар комментарии рақами 11 нависен. Чанд кас то охир тамошо кардаиша бифаҳмед. Видео ҳам 20 минут шид қариб бародарон. Моли майдара навор карда натонистем, барое ки дар рӯзи баъд меша видео. Иншоалло ҳафтаи оянда моли майдара мегирем. Идда бо қарибтар меоем. ҳатман лайк монем, фикротона дар комментарий нависен. Саломат бошем бародарон. Молбозори ноҳияи Дӯстиран видео кардагием. Дина молбуқои швед омадаги буд ва ёрам навор кардагием. Дурни канал дар омада тамошо кунем ҳатман. Кадомиш 5000 калониш? Нарай мода? На, бозор чанд кард? Майдош чанд я? 2.5 я? Муомила ёшам нарай? Ин сирқати не чия мода? Чанди кадан ба 2.5 сумора? Чанди кадан? Чина кадай бозор. Калона чанд кард? 4.5? 4000 сомонӣ кадай. Чанд моҳай чанд солай? 4 моҳа. 4 моҳай калонӣ. Ёш чи ба? 3 моҳай? Ҳа? Сортои дигони. Рақами телефон ки мемонад? Ҳаста ягон? 93 602 3654. Адрес Хумсангиран? Хумсангиран? Ҷайҳун. Харидоро боша марҳамат муроҷиат кунем бародаро. Хонада бодорем? Тамом. Ахтаваҷи? Харидоро боша ина марҳамат занг бизанем. Бисёр кас пурсида буд. Рақамошам гирифтем. Нар мода аралаш 3 моҳа 4 моҳа 1 сола ҳамаи наҳозиш ҳастем.